ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони канали ютуби Сауду ТВ, мардуми дурай ватан, хонахарои муҳтарам, заминхоро ва квартирахарои муҳтарам. бовар дорам тамошо кесен мора. имрӯз 13 майи соли 2025 сол. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. навор кардем навори хонаҳо, заминҳо ва квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе. аз Душанбе хонахар бошед, тамошо кунед. я 3-4 тайга чужой аст аз дигар гӯшаву канораш. мақсад навора бигем, навори хонаҳои Душанбе хато намекунем. 90% ай Душанбе. ва дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. суратоша, видеоша, адресоша пурра карда равон кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯша мегузорем. фақат дӯстон, ба хотири пешрафти канали ма, канали Сауду ТВ, ҳамин навор дар лайку рамонен, дар канали мо подписатся кунед. ман навора сар мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, ҳисор, регар, шаҳри нав, ваҳдат, ювон, восе, кулӯ, фархор, ҳамадонӣ, ҷиликул, қумсангир, вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. хоби шахсият мега ки мада замини фурӯшӣ дар кӯраи ай тарафҳои док то 9 километр 3 сотиқ боша мега 230 000 сомона. ҳамиқадр сум дорам, 2 сотиқ ҳам боша мешавад дӯстон. ай тарафҳои док то 9 километр. ҳамин территория кадомитон заминҳои фурӯшӣ дорем ба арзиши 230 000, 2 сотиқай, 3 сотиқай дар рақамҳои дастӣ WhatsApp-шон занг занед. ҳамин шахсият мехара. шанси беҳтарин барои шумо одамои заминфурӯш. хеле эълонот дар кор бошад, дар WhatsApp нависен, эълонтон мекунем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. навора тамошо мекунем. квартираи фурӯшӣ якум астае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Роҳи Нав, дар 32 микрорайон, доми 3 этажаҳай дӯстон. хона бо тамоми санъат кардагиай. фақат нафаре ки харидори аниқ боша занг бизана. ҳамин доме ки ҳаст, доми 3 этаж, хонамон дар 2 этаж қарор дорад дӯстон. як хонагаи 33 метри квадрата. рақамҳои 76 ахири WhatsApp-и Акаҳай метавоненда занг бизанен аз думи канали ютуби Сауду ТВ. бо иншоалло муомилаи состон мекунам. чӣ хеле ки мебинен 33 квадратни метр 395 000 сомонӣ бо тамоми шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ. нигоҳ кунед дӯстон. хоб маълумоти пурра WhatsApp да занг занен. баъдан дӯстон, вақте ки шумо мисол хонахар ҳастен, аввал дар WhatsApp-ошон занг бизанен, маълумоти иловагиша бигирен, пурсупос кунен, баъдан рафта аз пеш бинен. оиди хона чӣ хеле ки мебинен, шароитҳои хуб, об свет, мактаб, масҷид, садик, ҳамаш хулас дар наздикӣ. хуб, ҷои обод, тамоми транспортҳо ҳаст. метавонен харидорӣ кунен. 395 000 сомонӣ ки ремонтҳои хушроҳакай. то ҷое ки мо шоҳиди ҳамо ҳастем, дар территорияи Душанбе хонаҳои ремонтдор бениҳоят қиматае. духонагаи мисол 50-55 квадрати коробкараш мо 400 000 метавонем бихарем. 450 000 ки ҳамин 33 квадратам хеле калонай, 395 000. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, дар 112 микрорайонай. нигоҳ кунед. доми 5 этажка хона дар 2 этаж қарор дорад дӯстони азиз. масоҳати 54 метри квадратӣ. хуб, бо нархи 550 000 сомонӣ савдо карда мешавад. рақамҳои русия дастии рақамҳои Торикистон WhatsApp дора. метавонед дӯстон худотон занг бизанед.
рӯ ба рӯи заправкаи Зоироил мега. Документ шартномавӣ. Хуб 5 ошёна дом дар дуюм этаж 54 квадрати метр. Хуб наздикии масҷиди Мехкалон, мактаб, бозор, садик, беморхона ва хулас ҳамаш дар наздикииш қарор дорад. Дӯстон азиз, метавонед занг бизанед аз умми канали ютуби Саудо ТВ салом бирасонед. вақте ки мисол дӯстон хонаҳотона дар фурӯш мегузорен, ҳаракат карда адресоша пирра нависонед ки оё ҳамин хонае ки мо меонем дар фурӯш ҳуҷҷат дора ё ки надора, хуб транспортҳо чӣ қадар дуру наздикай, хонара кай сохтен, ба чӣ сохтен, адресҳоро пирра карда нависонед. баъдан ҳамун нархи навои хонаҳотона дӯстон як нархҳои монанд ки арзанда ба нархш бошад, чунки баъзе одамо хона рой мекунанд. мисол мо то ҳадди имкон дар якчанд сомонаҳои интернетӣ рекламагузорӣ мекунем. аз сабабе ки мисол нархҳошон дуруст намеояд, савдо намешаванд, баъд маҷбур мешаванд ки бо дуюмбора аз мо рекламаро харидорӣ бикунанд. бародарӣ хулас лайкҳоро монен дар канали Саудо ТВ подписатсия карда монен. фикр мекунем ки дар кортон мешавад. вақти видео кардем смс меравад. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи ҳамадонӣ. гуфтем ки дусета хона аз гирду атрофи мақсад душанбе тоҷикистон ҳастай ва ҳам хотир мемонем шаб. ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи мурғоб, ду хонаи барак, 7 сотих замин дорад. хуб 140,000 сомонӣ меганша. дар рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шонда занг бизанед. фундаменти аловхона рехтагиай. деҳа обудай, бо наздикии мактаб мешава мега. медпункт дора. хуб то района 5 километр роҳ ҳастай. магазин харибай, дарвоза надора. 140,000 сомонӣ. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ равон карданд ки дар ноҳияи рӯдакиай ҳасанобод аст ку дар ҳамун территория қарор дорад. азиз обчи 5 дар хона чихеле ки мебинед ремонтҳои хушрӯи замонавӣ кардагӣ. 10 сотих замин дорад дӯстон. срочна савдо карда мешавад. $35,000 $350,000-360,000 сум мешавад. фикр мекунем неки нигоҳ кунем бо тамоми санъатша ҳамин шахсият да просто худшон роӣ карданд ки мада бародарҷон сум дар кораи савдош мекунем. арзонтар мондем ки ҳамин хона чӣ шава савдо да брававо мақсад камбудмон ҳал шава. ҳуҷҷатхона, кухни дохил дай мега. хона дорои боғ ҳастай. хонара метонен дута кунен. ай ду тараф роҳ дора барои дарвоза. мисол метонен байна перегородка забор кунен, ду участаш кашам кунен, мешава 5 сотихи калон мешавад. светш доимаи обш мақсад ҳози ҳамсоя дора мега. метонем ай ҳамсоя бигирем, метонем бо мисол ба наздики оби худшам мешавад. оиди ин масъала ҳам ҳамроҳи соҳибмулк зангават карда чахчах карда бигирем. нигоҳ кунем дӯстон, ноҳияи рӯдакӣ ҳасанобод 5 хона 10 сотих ду тараф роҳ ҳаст мега барои дарвоза мондан. мисол ду участкаам карда мешавад. 350,000 сомонӣ нархи созай дӯстон. фикр мекунем ки мисол нархи нормали хеле ҳолатҳо мешава ки срочна сумшон дар кор савдош мекунанд. хуб чихеле мебинен гирду атрофаш ин тараф кӯҳнима ҳастай, ин тараф дохили шарда наздикай. боғшам мақсад дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хуб хуласи гап нигоҳ кунем бо мегем адресаша. ҳуҷҷатхона, кухни дохилдай, хона дорои боғ. хонара метонен дута кунен. ай ду тараф роҳи дарвоза дора. свет доимӣ ҳастай, обш мешава ба наздики ҳамсоя ҳам дора. ҳамин хеле гапҳо. хуб дӯстон азиз, лайкҳоро мемонем дар канали Саудо ТВ. ҷоша подписатсия кунен. вақте ки видео кардем смс шумода автоматӣ мерава ки мисол Саудо ТВ хонаҳои арзона навор кард, бача даромад тамошо кун. баъдан боз тикток и инстаграм дорем. хонаҳое ки равон мекунанд дар тикток, дар инстаграм, дар якчанд ютуб каналу рекламагузорӣ карда ҳаракат карда дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. дӯстон азиз, оиди ин хона рақами ватсап да занг бизанед шумо. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки бо мағозаашай, мағоза ҳам дора. нигоҳ кунед, ноҳияи Қумсангир
در قرار دارد. جایهون کمونیزم 3 در خانه 2 سوتیخ زمین دارد. حجت دارد. آب سوید دارد. نرخ 230,000 سومانی ای. خب 230,000 معامله دارد در واتساپ. رقم های دستی واتساپ دو تا واتساپ دستی هم کار میکنه. میتونین زنگ بزنین. خانه قرار دارد در جایهون قمسنگیر کمونیزم 3 خانه کوخنی بانیا در درون 2 سوتیخ زمین گرد و اطراف محکم کردگی حجت هم هستی. ویدیوشا تماشا کنین. انمی خانه دوستان نگاه کنین. انمی سودا میشه سروشنا 230,000 معلوماتی پررشا میتونین از سوی ملک دسترس بکنین برادر عزیز. بعدا دوستان چه خیلی نوارو چه خیلی شده لایکو کمای خونه ها ارزونن قیمتن فکراتون حتما در مو تگوی کامنتر نویسنده مونین. از کدام تریتورها تو چند سومون شما در خانه در کور کوارتیر در کور زمین در کور نویسین. خدا خواهد کامنت شما در لایک میمونیم. از روی کامنت شما نوارای بعد نره پیشنهاد میکنیم دوستان عزیز. اویدی خانه مغازین داره 2 سوتیخ زمین داره 3 در خانه داره 230,000 سومانی نرخ داره. و دوستان میگذاریم با ششمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که 2 اتاژه های 2 اتاژه. خب 5 سوتیخ زمین دارد 2 اتاژه 4 در خانه دارد. ناحیه وسط در اخجر قرار دارد. خب 290,000 سومانی نرخ خانه معین شد. رقم تلفنشون رقم واتساپشون میگذاریم. خودتون زنگ بزنین. آب سوید هستی حجتاش هم هستی. الا خونه انجام خونه بانیا داره 2 اتاژه های. چی طوری که میبینین همین حالت اینمی سستیانی برای زندگی کردن. مثال تپا تیورکای بخرین زندگی را سر کنین. 290,000 سومانی میگه. ناحیه وسط دهه اخجر. لایک را مونیم بچه ها لایک را مونیم که نوار تمام شد شیرینر. میگذاریم با 7مین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که دارای 2 حجره مساحت 3 سوتیخ زمین. ناحیه فردوسی شهر دوشنبه 350,000 سومان فروشی با یک قسمی چیزو چورش. یک چند قسم مقصد چیزو چورش مثل خب دکانتگه 3 سوتیخه اوچسکه تیخ پاسپورت داره. اوب سویتش هم هستی. از 4 طرف زبور محکم دروازه داره. ناحیه فردوسی شهر دوشنبه دریاباد قرار دارد. 350,000 سومانی که باز معلوماتی پرشم میتونین زنگ بزنین بگیرین شا. 3 سوتیخه 2 خانگه. انا باز خانه فروشی است که نزدی حولگی دارای 10 سوتیخ 5 حجره. شهر دوشنبه جایره بلاق میگه. نامی زور این جایره بلاق. 419,000 سومان 5 حجره. 10 سوتیخ زمین 5 کمنته دکمنت داره. آب سوید داره. جایره بلاق رو بروی بزرچه زرفشان 3 کیلومتر بالا طرفی حولی ها قرار دارد. 419 تا سودا میشود. سودا در داخل خانه در دوشنبه طرفای زرفشان جایره بلاق قرار دارد. چطوری که میبینیم برای زندگی کردن تپا تیورکای بخرنده زندگی را سر بکنین. از ما نوار کردن از شما معقول کرده و خریداری کردن. بعد لایک و قطعی دستگیری کردن پادپیسیت کردن تماشا کردن از شما دوستان. میگذاریم به 8مین خانه فروشی. باز خانه فروشی است که نزدی حولگی ای 8 کمنته 7 سوتیق 2 اتاژه. فکر میکنم 4 تا پلو 4 تا پایان. کوچه زفر شهر دوشنبه. خانه فروشی نزدی حولگی با 2 آشیانه حولی استیاشکا چایلوبی انگور کاندیسانر خب خوشروک فاسون ریموند کردگی
барои зиндагӣ таппа тайёр 450,000 сомон нархи хона. рақамҳои дастии ахираш 17-20 ахири рақамҳои соҳибмулкай метавонен занг зада харидорӣ кунед. 7 сотих заминам и беҳад калоне дӯстон, кӯчаи Зафари Душанбе 450,000 сомонӣ метавонеда бихариш. 2 этажа 8 комната. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дорои 4 сотих замин ва 4 ҳуҷра. ан ҳамин ҳавлӣ бояд чи дарҳол савдо шавад. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, иборат аст 4 ҳуҷра, иборат аст 4 сотих замин, як ҳуҷраи беремонт. хоб хона дар Дарёбод, ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир астае. обсвет дорад. як хонаш беремонт, се тайга ремондор. хоб беҳтарин ҳолат срочна 420,000 сомон нарх. може дар коммент бо гапҳои лишн шава ки Саудо ТВ хонаҳои қимат мондесен. ҳамин дӯстон кадомитонда додар мешем, кадомитонда ака мешем, гуфтесем ки ҳамин ҳаракат мекунем ки ҳамин арзоноша монем. мисол дига аида арзон шава агар биёем мемонем, не ки несохи қиматош ҳастае, не ки намемонем бачаҳо. то ҳад имкон арзоноша набор мекунем. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ, дорои 5 комната, масоҳати 3 сотих замин, Дарёбод, дачни посёлка мега, шаҳри Душанбе. 350,000 гуфтесай. рақамҳои ахираш 42-47 да занг бизанен, маъқул боша бигиренша. ҳамиқа адрес нигоҳ кунен, ҳамиқа адрес. адресҳоро пурра роҳӣ кунем бародари азиз. 5 комната, 3 сотих замин. хоб Дарёбод, шаҳри Душанбе, дачни посёлка мега, 350,000. рақамҳои ватсапшон 987 424 247 да. маълумоти пурра, саволҳои иловагӣ, оиди нарх навош, маслиҳати нарх наво, хоб рақамоша гузоштем, занг занен. чӣ тавре ки мебинен хонаҳо хушроҳак кардагӣ, ремонти зур кардагӣ, мехарен, зиндагӣ мекунем. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон. ана боз квартираи фурӯшӣ астае ки 2 комната квартира дар 15 этаж, 2 ҳуҷраи 60 квадрата, 15 этаж, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 400,000 сомониш мега. дар 400,000 савдош мекунанд. 2 комната квартира дар назди диагностика мега. алиш намешавад, фақат пули нақд. занг занен, боз мақсад муомила мекунем. алиш намешавад ва арзон мешудаст. коробка, ҳолати коробка 400,000 сомонӣ мега. 60 квадрат ҳам бениҳоят квадрати чи калоне дӯстон азиз. дар 15 мошина занг зада маслиҳат карда бигиренша. срочна дар ватсапшон занг бизанед дӯстон. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ астае ки 1 комната квартира дар 1 этаж, 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 355,000 сомонӣ. як хонага дар Испечак 2, пушти ресторани Шаҳриёр. ремонти хушроҳак, барои зиндагӣ кардан таппа тайёракай. соколни этаж нест, 1 этаж дӯстон азиз. хоб маъқул ки боша бихаренш, набоша ҳеҷ гап не. ватсапшона мегзорем, муомила кунен, бигирен. хоб дӯстон азиз, чизе ки мисол меёем, ҳамаша ҳаракат мекунем, навор мекунем. хоб хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона ҳаракат карда, видеонавор карда партоен, чем суратҳои холӣ, баъдан адресоша пурра роҳӣ кунен ки наворҳои баъдина рекламаи фасон карда, бо яъне ки рекламаи пурра барои тамошобинон пешниҳод гардонем ки ҳамо адресош инҷа главни дӯстон. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дуҳуҷрага квартира дар шашум этаж 54 метри квадратӣ, Зарафшон 1, шаҳри Душанбе, 360 000. ремонти хушрӯ, духонагаҳай, хуб доми мастерок мега, доми дар домои бекса бурасай Зарафшонда қарор дорад. 360 маълумоти пурраша занг бизанед. WhatsApp-шон 2224. ва дӯстон, навор тамом шид. Чизе ки роӣ карданд, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. фикр мекунем навори зур шид, беҳтарин навор, хонаҳои арзонам, қиматам, ҳамаша мондем. баъдан навора кадомитон то охир тамошо кардем, нависем ки мо тамошо кардем. мисол шумораи одамое ки то охир тамошо мекунанд зиёд бошад, бо навора далчи дароз бикунем, зиндаву сарбаланд бошанд, ки Саудо ТВ-ро интихоб кардем. майли.